дар доираи дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва ташаббусҳои бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ҷиҳати ободу зебо гардонидани пойтахт дар ноҳияи фирдавсӣ гулгашти нав мавриди истифода қарор дода шуд. дар маросими мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани боз як гӯшаи зебои душанбеи гулпӯшу сарсабз муовини раиси шаҳри душанбе толиб раҳимзода ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсии пойтахт иштирок намуданд. иттилоъ дода шуд ки масоҳати гулгашти наву назаррабо ки дар дарвозаи ҷанубии пойтахт ҷойгир мебошад 1550 метри мураббаъро ташкил дода дар он гулу буттаҳои ороишӣ шинонида шуда роҳравҳо сафолакпӯш гардиданд. ҷолибтарин қисмати ин гулгаштро лавҳаи навиштаҷоти душанбе ташкил медиҳад. дар 7 санги мармар ки дар шакли ҳандасӣ коркард шудаанд дар алоҳидагии ҳарфҳои калимаи душанбе ҷо дода шудааст. барои сабзу хурам нигоҳ доштани чаманзору дарахтони ороишӣ ва гулҳои мавсимӣ низ системаи автоматии обёрӣ ташкил карда шудааст ки дар ду баст обёрӣ карда мешавад. лавҳаи навиштаҷоти шаҳри душанбе ки иборат аз 7 санг ҳаст, сангҳои мармар мебошанд ва аз маҳсулоти ватанӣ аз даштаки ванҷ истифода бурда шудааст. вазни холиси ҳар як сангҳое ки ба шакли ҳандасӣ боз ҳам зебо як формаи зебо дароварда шудааст зиёда аз 3 тоннро ташкил медиҳад. бояд гуфт ки ин гулгашт дар заминаи корҳои ободониву созандагӣ дар ҳудуди шаҳри душанбе бунёд гардидааст. он давоми 6 моҳ пурра сохта ба истифода дода шуда акнун як гӯшаи зебову дилфиреби пойтахтро мемонад. гулгашти нави пойтахт зебоии ин минтақа дарвозаи ҷанубии шаҳри душанберо якбора афзуд. гулгашти ба истифода додашуда низ дар асоси нақшаҳои таҳияшуда барои ҷашни дар сатҳи зарурӣ ва муносиб таҷлил намудани 35-солаги истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба нақша гирифта шуда буд ки имрӯз мавриди истифода қарор дода шуд. ва ҳамчунин қобили зикр аст ки дар тавозуни раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе 9 гулгашт мавҷуд мебошад ки ҳамаи гулгаштҳо зери назорати қатъии мутахассисон буда баҳри боз ҳам зебо гардонидани шаҳри душанбе пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон нигоҳдорӣ карда мешавад. қаблан дар 3 дарвозаи шаҳри душанбе ки дар ноҳияҳои дигари пойтахт ҷойгиранд чунин гулгаштҳои зебо сохта ба истифода дода шуда буд. бешак чунин корҳои ободонӣ барои боз ҳам назаррабо гардидани гӯшаву канори шаҳри душанбе мусоидат мекунад. ин гулгашти навбунёд шабона низ ҷолибу дилфиреб ба назар расида хеле тамошобоб аст. мояи ифтихору сарфарозии ҳар як сокини шаҳри душанбе аст ки пойтахти мамлакат рӯз то рӯз зебою хуррам гардида ба макони тамошову писандидаи сокинону меҳмонон табдил ёфтааст. ин зебогиҳо махсусан сайёҳони хориҷиро мафтуни худ месозанд. طبق нақшачорабиниҳои таҳия намудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара ба муносибати солгарди 35-уми истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби соҳибкорону шахсони саховатпеша ва сокинон роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мунфарш карда мешаванд. тадбири мазкур ин навбат дар ҷамъияти деҳоти Навгилем амалӣ карда шуд. ҳамкорони мо дар ҳамин бора шарҳи бештар доранд. дар пайравӣ аз амалҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи нақшачорабиниҳои 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мардуми созандаи ободкори шаҳру деҳоти Исфара ба вусъати корҳои ободонию созандагӣ камари ҳиммат бастанд. дар ин раванд сокинони ҷамоати деҳоти Навгилем низ ба пешвози ҷашнҳои тарихӣ дар корҳои ободониву созандагӣ саҳми арзанда гузошта бо ҷалби соҳибкорону мардуми деҳоти Навгилем барои ободонии маҳалли худ ҷаҳду талош карда истоданд. раиси вилояти Суғд ба корҳои мунфаршкунии ҷамоати деҳоти Навгилем оғоз бахшида барои амалисозии иқдому ташаббусҳои созанда ба сокинон изҳори ташаккур намуд.
аз ҷумла бо ташаббусу иқдомоти созандаи мардум нафароне ки маблағҳои худро барои ҳаҷ пасандоз намуда буданд барои таъмири роҳ сарф карданд. саҳмгузории соҳибкорони ватандӯсту саховатпеша ва саъю кӯшишу саҳми сокинони ободкори деҳа таъмиру азнавсозӣ ва мунфарш кардани роҳҳои дохилии маҳаллаҳои зист бо маром идома дорад. боиси қаноатмандист ки мардуми эҳсонкору ободгари диҳоти навгилем ҷавобан ба ғамхориҳои рӯзафзуни роҳбарияти давлату ҳукумат корҳои созандагии ободониро дар муассисаҳои маорифу тандурустӣ ва ҳам таъмиру ободонии роҳҳои дохили маҳаллӣ аҳлонаю дастҷамъона вусъат мебахшанд. сокинони маҳаллаҳои ҷамоати диҳоти навгилем низ ин иқдоми нек ва кори хайру муҳимро идома бахшида корҳои таъмиру мунфаршкунии 4 километр роҳи кӯчаҳои худро бо саҳми соҳибкорону мардуми ҳамин маҳаллаҳо мунфарш намуда истоданд ва мунфаршкунӣ идома дорад. ободкорӣ, созандагию бунёдкории аҳли маҳал бо дастгирии саховатмандон, бо дастгирии аҳли мардуми деҳа амалӣ гардида истодааст. зиёда аз 4 километр роҳ дар ин деҳа, дар ин маҳалла асфалтпӯш шуда истодааст ва корҳои асфалтпӯшкунӣ оғоз гардид. ҳамчунин дар деҳа пеш аз асфалтпӯшкунӣ барои таъмину тармими роҳҳои ҳудуди деҳа зиёда аз 100 метр ҷойборҳои нав, ҳамчунин зиёда аз 800 метр қубурҳои нави обгузаронӣ ва як трансформатори 225 ватта ба истифода дода шуд ки ҳамаи ин аз ватандӯстӣ, миҳанпарастӣ, баланд бардоштани садоқату меҳру муҳаббат ба арзишҳои миллӣ ва мардуми ватандӯсти ин деҳаро бори дигар нишон медиҳад. дар корҳои мунфаршкунӣ техникаву таҷҳизот ва кормандони муассисаи давлатии назорати роҳҳои автомобилгарди шаҳри Исфара ҷалб гардида онҳо ният доранд баҳри сифатан иҷро намудани корҳо мусоидат намоянд. вобаста ба баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон иттилоънокии ҷиҳати ворид гардидани тағйиру иловаҳо ба қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ташкилоту корхонаҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ бо кормандон ва сокинон идома доранд. дар ҳамин замина дар шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб ҳамоиш доир гардид. бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ иттилоънокии кормандони шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб роҳбарияти шӯъба бо кормандон ҷиҳати шиносоӣ бо тағйиру иловаҳо ва таҳрири нав ба қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, муқаррароти Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак вобаста ба тавсиб расонидани тарҳи нави қонун ва Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ватандӯстии шаҳрвандон ҳамоишеро доир намуд. дар ҳамоиш оид ба тағйиру иловаҳо ва таҳрири нав сухан ронда иброз доштанд ки мутаассифона солҳои охир шаҳрвандон ба зиёдаравӣ харҷу мараҷи беҳуда ва худнамоӣ дода шуда қонунҳои амалкунандаро сарфи назар менамоянд. ба ин хотир барои риоя накардани қонунҳои дар боло номбаршуда шаҳрвандон ба ҷавобгарӣ кашида шуда аз 500 то 3000 ҳадди аққал ҷарима баста мешаванд ва дар ҳолати такрор шудани ин кирдорҳо то ҷавобгарии ҷиноятӣ муайян гардидааст. илова карда шуд ки риоя накардани қонун дар бораи ватандӯстии шаҳрвандон ба он оварда расонидааст ки баъзе ҷавонон аз хизмати ҳатмии ҳарбӣ саркашӣ менамоянд. хушбахтона солҳои охир ин амалҳо кам ба назар мерасанд ва сафи ҷавонони ватандӯсту далер ки омодаанд марзу буми ватанро ҳимоя намоянд дар ҳоли афзоиш аст. вобаста ба тарбияи ватандӯстии ҷавонон дар ҳамаи ташкилоту корхонаҳо ва шӯъбаи минтақаи Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб суҳбату вохӯриҳо рафта истодааст. натиҷа ин аст ки фарзанди ман баъди хатми донишгоҳи Миллии Тоҷикистон мақсад гузоштааст ки ба сафи фоҳаи мусаллаҳ дохил шуда хизмати модар ватанро адо намояд. иброз гардид ки надонистани қонун ҷавобгарии шахсро истисно намекунад ва мебояд ҳар як шаҳрванд оид ба қонунҳо маълумот дошта бошад ва онҳоро риоя намояд. ба иттилои раҳбарияти шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб ҳамин гуна суҳбату вохӯриҳо дар оянда низ гузаронида мешаванд.
ширинҷон сафарзода, сайфиддин исмоилов аз шаҳри кӯлоб барои барномаи навид. коҳиш ёфтани ҳодисаҳои сӯхтор аз беҳтар шудани савияи касбии кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ дарак медиҳад. Аз ҷониби дигар ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ниҳоди мазкурро бо техникаю лавозимоти муосири соҳавӣ таъмин намудааст, ки барои пешгирӣ ва саривақт хомӯш намудани сӯхтор мусоидат мекунад. Аз ҷараёни машқи сӯхторнишонӣ дар ноҳияи Тоҷикобод ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. таваҷҷӯҳ кунед. аз тарафи кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ гурӯҳи ноҳияҳои рашт бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисаҳои сӯхтор дар бозори ҷамъияти матлуботи ноҳияи Тоҷикобод табқи нақша чорабиниҳо санҷиш гузаронида якчанд ҳолатҳои риоя накардани қоидаҳои зидди сӯхтор аз ҷониби фурӯшандагон ошкор намуданд. дар асоси талаботи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақша чорабиниҳои шӯъбаи хадамоти давлатии оташнишонӣ гурӯҳи ноҳияҳои рашт чораҳои пешгирикунандаи қоидаҳои назорати бехатарӣ аз сӯхтор дар бозор, марказҳои калони савдо, тарабхонаю ошхонаҳо, нуқтаҳои тезтайёр, иншоотҳои тобеи ҷамъияти матлубот дар самти насб намудани рубилники ягона, муҷаҳҳаз намудани таҷҳизот ва лавозимотҳои оташнишонӣ ва манбаи оби оташнишонӣ дастур дода шуд. вобаста ба иҷрои талаботи мазкур роҳбарияти шӯъбаи хадамоти давлатии оташнишонӣ гурӯҳи ноҳияҳои рашт ва қисми мустақили 56-уми ҳарбикунандашудаи хадамоти давлатии оташнишонӣ ноҳияи Тоҷикобод баҳри бартараф намудани қоидавайронкуниҳо дар бозор ва марказҳои савдои ноҳияи Тоҷикобод корҳои профилактикӣ пешгирикунанда аз ҳодисаи сӯхтор гузаронида шуд. мутахассисони хадамоти оташнишонӣ система аз сӯхтор воқифкунанда, истифодаи асбобу таҷҳизоти барқӣ, инчунин бо риояи вазъи бехатарӣ аз сӯхтор дар бинову иншооти дар бозор буда диққати асосӣ дода ба масолин барои дар сатҳи баланд ба роҳ мондани талаботҳои қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор тавсияҳои зарурӣ додам. дар рафти гузарондани чорабиниҳо бо ҷалби 100 нафар соҳибкорон ва бошандагони бозор ва марказҳои савдо оиди пешгирии ҳодисаҳои сӯхтор дастуру фаҳмондадидиҳо гузаронида шуда 20 адад амрномаҳои назорати давлатӣ бехатарӣ аз сӯхтор ва 15 адад парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда фаъолияти бозори мазкур муваққатан то бартараф намудани камбудиҳо боз дошта шуда чорабиниҳои пешгирикунанда дар ин самт идома дорад. чунин корҳои фаҳмондадиҳӣ дар марказҳои савдои ноҳия оид ба риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ва пешгирии масрашавии беҳудаву тасарруфи қувваи барқ гузаронида шуд. марказҳои савдо ба талаботи бехатарӣ аз сӯхтор ҷавобгӯ намуда пайвасти кабелу ноқилҳои барқӣ дар онҳо урёну овезон буда ин амали онҳо дар баробари масрафи барзиёди нерӯи барқ метавонад ҳар лаҳза ҳодисаи нохуши сӯхтор ба миён оварад. дар рафти корҳои фаҳмондадиҳӣ бо соҳибкорон ва масъулини бозори ноҳия корҳои фаҳмондадиҳӣ ва омӯзишӣ оиди риояи қоидаҳои зидди сӯхтор гузаронида шуд. ба истиқболи солгарди навбатии истиқлоли давлатӣ дар маркази ноҳияи Шуғнон шаҳраки ваҳдат чорабинии сиёсии фарҳангии шоми истиқлол баргузор гардид. дар он сокинони маркази ноҳия ва ҷамъиятҳои деҳот иштирок намуда базми идона орустанд. чорабинӣ аз бахшҳои мухталиф ва барномаи фарҳангӣ иборат буда дар он истиқлолияти ватан ва пешрафти он васф шуд. чорабинӣ хотирмон иборат аз барномаи фарҳангӣ ва баромаду суханрониҳо дар маркази ноҳияи Шуғнон шаҳраки ваҳдат доир гардид, ки дар он бузургиву ободии ватан ва истиқлолияти нерӯбахши кишвари азиз васф карда шуд. нахуст муовини раиси ноҳия ҳозиринро шодбош гуфта қайд намуд, ки ноҳияи Шуғнон имрӯз аз пешрафтатарин минтақаҳои Тоҷикистон маҳсуб меёбад ва ҳамаи ободиву созандагиҳои он аз истиқлолияти ватан сарманша мегиранд. худи шаҳраки ваҳдат дастоварди беназири истиқлолият аст. маҳз дар даврони истиқлолият ноҳияи Шуғнон соҳиби чунин шаҳраки зебою замонавӣ ва ободонии бемислу бемонанд гардид.
дар чорабинӣ баъди ҳар як баромади фарҳангиён бахшҳои гуногун манзури тамошобинон гардонида шуд. шоирону нависандагони ноҳия, ҷавонон, омӯзгорон, табибон, дар маҷмӯъ намояндагони касбу кори гуногун дар он баромад намуда ифтихороти худро аз даврони нозанини соҳибистиқлолӣ баён доштанд. ҳамзамон дар чорабинӣ саҳифаи намоиши либоси миллӣ манзур гардонида шуд. бонувони ноҳия бо либоси атласу адрас ва бо духти гуногун намуд куртаҳои зебои миллиро маърифӣ намуданд. бояд гуфт ки бахши ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон вобаста ба об, инчунин бобати китоби бузурги тоҷикон, бобати пешрафти ноҳия, рушди саноат, соҳибкорӣ, энергетика, кишоварзӣ, роҳсозӣ, илму маориф, тандурустӣ ва дигар мавзӯъҳо баромадҳо пешниҳод гардиданд. дар чорабинӣ гуфта шуд ки мо ба василаи истиқлол соҳиби марзу буми хиш гашта ҳамчун давлати соҳибистиқлол дар арсаи ҷаҳон эътироф гардидем. аз ин рӯ моро зарур аст ки дар атрофи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маъзами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷамъ омада алайҳи носипосону душманони миллат муборизаи беамон барем ва нагузорем ки наврасону ҷавонони мо фирифтаи ақидаи бегона гарданд. ин шоми истиқлол барои кулли мардуми шуғнозамин муборак бошад. бигзор дар Тоҷикистони азизи мо ҳамавақт сулҳу оромӣ ҳукмфармо бошад. истиқлолият ҷовидон бод, ҳамватанони азиз. истиқлолият неъмати бебаҳо арзишмандтарин неъмате аст ки онро мардуми Тоҷикистон ба даст овард ва имрӯз маз бо шарофати истиқлолият дар ҷумҳурии Тоҷикистон аввалан 4 ҳадафи стратегии кишвар аз ҷумла аз мубасти коммуникатсионӣ ба раҳо ёфтани кишвар, истиқлолияти энергетикӣ, амнияти озуқаворӣ ва инкишофи босуръати яъне саноатикунонии кишвар амалӣ шуда истоданд. маз барои сокинони яъне шуғнон барои сокинони ба ор номусаш самараи истиқлолияташ аз ҳама бештар аст ва шаҳди истиқлолиятро бештар чашида истоданд ва яке аз иқдомҳои беҳтарине ки яъне мардуми шуғнонзамин ба даст овард ин соҳиби маркази маъмурӣ гардидани сокинон аст ва имрӯз дар шаҳраки ваҳдати ноҳияи шуғнон тамоми биноҳои маъмурию маишӣ сохта шуда истоданд ва дар шаҳраки истиқлолият имрӯз яъне ба ғайр аз биноҳои маъмурию маишӣ дар шуғнон сохтимони роҳи барсем идома ёфта истодааст, сохтимони чандин биноҳои нав, сохтимони беморхона, сохтимони муассисаи томактабӣ ва дигар сохтимони дигар биноҳо яъне идома ёфта истодаанд ва ҳамаи ин аз яъне самараи истиқлолият аст. шоми истиқлол барои кулли ҷамъомадагон илҳоми тоза бахшида хурду бузург бо болидахотири том аз фазои пурнакҳати идона баҳрабардорӣ намуданд. барномаи давлатии рушди соҳаи геологияи ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 ҳуҷҷати муҳиме мебошад ки фаъолияти геологияи кишварро рушд мебахшад. маҳз дар доираи ҳамин барнома саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи якуми соли 2024 омӯзиши геологии қаъри заминро амалӣ намудааст. ин нуқтаро роҳбарияти ин сохтори давлатӣ зимни нишасти хабарӣ зикр намуданд. қайд гардид ки дар давраи ҳисоботи корҳои омӯзиши геологӣ аз ҳисоби маблағҳои буҷети давлатӣ аз рӯи 29 лоиҳа дар объектҳои металлҳои сиёҳ, ранга, қиматбаҳо, нодир, сангҳои худҷило ва ороишӣ, гидрогеология, геологияи муҳандисӣ ва геоэкология ба роҳ монда шуд. тавре зикр шуд дар 6 моҳи аввали соли равон корҳои шартномавӣ аз рӯи 109 лоиҳа ба маблағи 8 миллион 156 ҳазору 844 сомонӣ ба иҷро расонида шудааст. ҳамин гуна дар ҷараёни нишасти матбуотӣ доир ба робитаҳои хориҷӣ, корҳои гидрогеологӣ ва муҳандиси геологӣ ва дигар самтҳои фаъолияти саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот пешниҳод карда шуд.
имрӯз ҳамчунин дар хадамоти назорати давлатӣ бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нишасти хабарӣ баргузор шуд. Иттилоъ дода шуд, ки дар давраи ҳисоботӣ дар хадамот 3299 корхона ва 14275 иншоот ба қайд гирифта шудааст, ки аз ҷониби 8 нозироти давлатӣ ва 3 нозироти комплексии назорати бехатарии саноатӣ дар минтақаҳои кишвар 160 назорати техникӣ гузаронида шудааст. Дар натиҷаи гузаронидани санҷишҳои техникӣ нозирони хадамот 2019 банди вайронкунии санадҳои меъёри ҳуқуқиро ошкор карда, барои бартараф кардани камбудиҳо дар онҳо 160 санад нишон дод ва 3 нишондод оид ба боздошти кор пешниҳод гардидааст. Бино ба иттилои Санъат Раҳим, сардори хадамот дар ин давра 180 нафар шахсони ҳуқуқӣ, мансабдор ва воқеии корхонаҳои ба қайд гирифта шуда ба ҷавобгарӣ маъмурӣ кашида шуда ба маблағи 792232 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуданд. Ҳамчунин иттилоъ дода шуд, ки дар корхонаву иншооти зери назорати хадамот дар нимсолаи аввали соли 2024 ҳамагӣ 18 ҳодисаи нохуш ба қайд гирифта шудааст, ки дар натиҷа 14 нафар ҳалок ва 6 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. Сабабҳои асосии ҳодисаҳои нохуш ин бемасъулиятии муҳандисони техникии корхонаҳо дар ҷои ҳодиса, беаҳамиятии ҷабрдидагон ҳангоми кор бо иншооти хатарнок, риоя нагардидани қоидаҳои бехатарии саноатӣ дар рафти кор бо иншооти истеҳсоли хатарнок, риоя накардани технологияи коркарди кон, ҳамчунин надоштани мутахассисони соҳавӣ арзёбӣ гардид. Маблағи умумии ҷаримабандӣ бар асари ҳодисаҳои нохуш нисбат ба масъулин татбиқ гардида 141120 сомониро ташкил медиҳад, иброз намуд Санъат Раҳим, сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон робита ва ҳамкориро бо муассисаҳои таҳсилоти олии хориҷи мамлакат густариш дода, ҳоло бо 14 ташкилоти байналмилалӣ ва 32 муассисаи таҳсилоти олии касбии хориҷӣ ҳамкорӣ менамояд. Дар ин бора имрӯз зимни нишасти матбуотӣ ректори Академияи идоракунии давлатӣ Даврон Сафарзода иттилоъ дод. Гуфта шуд, ки академия барномаи табодули академиро бо муассисаҳои таҳсилоти олии касбии Федератсияи Русия ва ҷумҳурии Қазоқистон дар асоси созишномаҳои ҳамкорӣ ба роҳ мондааст. Моҳи феврали соли 2024 дар доираи ин барнома 23 нафар донишҷӯ ба муассисаҳои олии касбии хориҷӣ, ки академия бо онҳо созишномаҳои ҳамкорӣ дорад, сафар баргардиданд. Иттилоъ дода шуд, ки айни ҳол хазинаи китобхонаи илмӣ ва электронии академия 2 миллиону 279125 нусхаро ташкил медиҳад, ки аз ин шумора 23125 нусха дар хазинаи асосӣ ва 2 миллиону 256 ҳазор маводи электронӣ дар фонди китобхона дастрас мебошад. Агентии хизмати давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар 6 моҳаи соли равон нисбат ба 72 сомонаи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва 57 сомонаи мақомоти марказии давлатӣ санҷишҳо гузаронид, ки дар натиҷаи он муайян карда шуд, ки аксарияти сомонаҳо аз ҷиҳати мазмуну муҳтаво ба талабот ҷавобгӯ нестанд. Ин нуқтаро имрӯз директори агентии Ҷумъа Давлатов зимни нишасти матбуотӣ баён намуд. Қобил ба зикр аст, ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июли соли 2017 қоидаҳои ягона барои сомонаҳои расмии вазорати идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот дар шабакаи интернет қабул ва мавриди иҷро қарор дода шуданд. ҳадаф аз таҳия ва бо қарори ҳукумати мамлакат қабул намудани қоидаҳои ягона, татбиқи консепсияи ташаккули ҳукумати электронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳуқуқи дастрасӣ ба иттилоот мебошад, гуфта шуд дар нишасти хабарӣ. Бино ба иттилои масъулин, ҳоло мониторинги соминаҳои мақомоти давлатӣ пурра ҷанбаст нагардида, аз ҷониби агентии хизмати давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад.
امروز رئیست دانشگاه ملی تاجیکستان و دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی نیز با نتیجه گیری از فعالیت 6 ماهه در نزد نمایندگان وسایط اخباری عامه معلومات دادند. دانشگاه ملی تاجیکستان آموزگارانی را که رساله‌های نامزدی و دکتری فلسفه، دکتر از روی اختصاص پی‌اچ‌دی و دکتری دکتر هابیلیتات حمایت می‌نمایند از 20 تا 30 هزار سومانی هوسمند می‌نماید. این اقدام با مقصد زیاد نمودن تعداد عالمان و محققان و آموزگاران دارای درجه و عنوان علمی داشته روی دست گرفته شده است. این مطلب را ضمن نشست مطبوعاتی رکتور دانشگاه امامعلی نصرالدین زاده بیان داشت. گفته شد که تامین شرایط مساعد زندگی کارمندان سوهای علم و معارف زیر توجه همیشگی سروری دولت قرار داشته همساله اندازه مزد مهنتی آنها بلند برداشته می شود. از جمله امسال نیز مزد مهنتی کارمندان سوهای علم و معارف به اندازه 40% بلند گردید. در پیروی با این اقدام در دانشگاه ملی نیز شروع از 1 ایول سال 2024 مزد معاش استادان و کارمندان از حساب مبلغ‌های مخصوص در حجم 10% زیاد کرده شد. قبول قانون جمهوری تاجیکستان درباره دانشگاه ملی تاجیکستان از 20 ایون سال 2024 مهمترین دستاورد این دوره دانشگاه گفته شد. قانون مذکور منبع در رشد و پیشرفت مؤسسه تعلیمی، تقویت و تشکل سمت‌های تعلیمی و تربیوی، علمی و تحقیقاتی، همکاری‌های بین‌المللی با طلبات جهانی، تحصیلات مطابق نمودن استاندارد و نقشه‌های تعلیمی، آماده کردن متخصصان ورزیده و جوابگو به طلبات بازار بین‌المللی مهنت و سهم بارز گذاشتن در تطبیق هدف‌های سیاست دولتی در سوهای علم و معارف زمینه مساعد فراهم می‌آورد، گفته شد در نشست خبری. در اول سال نوی تحصیل در موافقه با وزارت معارف و علم، اگنتی نظارت در سوهای معارف، لیسه نزد دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی که تا این زمان خوانندگان را از صنف 5 تا 11 قبول می‌نمود، اکنون از صنف 1 تا 11 به تحصیل فرا می‌گیرد. در این باره در نشست خبری اهل‌دین عبادالله زاده، رکتور دانشگاه اطلاع داد. موصوف ابراز نمود که در فاکولته‌های شیمیا، بیولوژیا و فیزیکا با 3 لابراتوری نوزمانوی برای تجربه آموزی و درس‌های لابراتوری به استفاده داده می شود. طور اطلاع داده شد یک بینای نوزمانوی 5 آشانه تعلیمی نیز از اول سال نوی تحصیل مورد استفاده قرار داده می شود. گفته شد که ریاست دانشگاه در دوره حساباتی از حساب تجربه آموزان 1839 نفر و از حساب ختم کنندگان سال جاری 368 نفر در مجموع 2201 نفر را به مؤسسه‌های تعلیمی میانه عمومی کسبی برای فعالیت آموزگاری دوره به دوره سفربر کرده است. تصمیم دیگری که ریاست دانشگاه از اول سال نوی تحصیل روی دست دارد این است که معاش همه کارمندان دانشگاه را از حساب صورت حساب مخصوص به اندازه 10% زیاد می‌نماید. اشتراک دانشجویان و آموزگاران در آزمون‌های جمهوری خیلی نظررس بوده. بار اول امسال 73 نفر دانشجویان و آموزگاران دانشگاه در آزمون‌های جمهوری به دور ناحیوی و شهری و جمهوری را خط گرفتند و برای اشتراک آمادگی می‌بینند. در سال حساباتی تنها برای هوسمندگردانی آموزگاران و دانشجویان جهت اشتراک در آزمون‌های جمهوری با مبلغ 300,000 سومانی قدردانی نمودیم و در سال نوی تحصیل نیت داریم که مبلغ‌های هوسمندگردانی را بهره بهتر نمودن تعلیم و دانش اندازی باز هم بیشتر نماییم. ابراز داشت رکتور دانشگاه. سنه 17 اپریل سال روان همکاران منطقوی ما از فعالیت چند مؤسسه تعلیمی ناحیه خراسان ولایت ختلان گزارش آماده نمودند که در آن موجود بودن کمبودی‌های گوناگون انعکاس گردیده بود. مسئولین تا این مدت از پی برطرف ساختن این نقصان‌ها گردیده یک قطار کارها را انجام دادند. همکارانمان شهلای احمدخان و فیروزجان قربانوف وابسته به این موضوع از ناحیه خراسان ولایت ختلان شرح بیشتر دارند. 3 ماه قبل ما اهل ایجادی تکنیکی فیلیال مؤسسه دولتی تلویزیونی سفینه در ولایت ختلان از وضع ناگواری برخی از مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه خراسان دیدن کرده گزارش تحلیلی آماده و پخش نموده بودیم. ضمن چاراندیشی‌های محصلین تا این مدت مشکلات‌های جای داشته حل خود را تا اندازه پیدا نمود. از جمله مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی رقم 9 و 11 جماعت دهاتی به نام صدرالدین عینی ناحیه خراسان که یک قسمت بناهای آن در حالت صدموی قرار داشت و نارسایی‌های کتاب
китобҳои нави таълимӣ ба мушоҳида мерасид, бо кӯмаку дастгириҳои мақомоти дахлдор ин мушкилиҳо каме ҳам бошад бартараф карда шуд. муассисаи таълимии рақами 9 ҳарчанд аз навсозӣ нагардида бошад ҳам, аммо роҳбарияти муассиса аз сарчашмаҳои маблағгузорӣ ва имконоти фароҳам буда истифода намуда синфхонаҳоро рангубор ва бо мизу курсиҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардониданд. баъд аз барномаи таҳлилие ки аз тарафи шабакаи телевизиони Сафина гузориш карда шуд, мо бо дастгирии мақоми иҷроии ҳукумати давлати ноҳияи Хӯросон як қатор корҳоро ба анҷом расонидем. аз он ҷумла таъмири муассисаҳои таълимӣ барои соли хониши нав ва мизу курсиҳо таъмин кардем. аз он ҷумла бо 400 ҷуфт мизу курсӣ барои хонандаҳо ва 500 миз фақат барои омӯзгорӣ. норасоии кабинетҳои фаннӣ дар якчанд муассиса буд. мо бо дастгирии мақоми иҷроии ҳукумати давлатӣ ва вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бо кабинетҳо муҷаҳҳаз гардонидем. аз он ҷумла кабинети химия, биология, кабинетҳои математика, физика, омодагии ибтидоии ҳарбӣ. дар муассисаи таълимии рақами 13 муассисаи лингафонӣ забони русӣ таъмин намудем. муассисаҳои чӣ қиле гуфтам, муассисаҳои таълимии рақами 2 мактаби 46 бо компютерҳо таъмин кардем ки ин ба сатҳи сифати хонанда албатта таъсири мусбат мерасонад. мо то имрӯза мана якта кабинети математика ташкил кардем, кабинети химия мана маводо шуд, оиди корҳои лабораторӣ овардем, 48 ҷои нишаст мизу курсиҳои нав овардем. нақша дорем кабинети биология ташкил кунем, кабинети физика ташкил кунем. дар ҳақиқат дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Хӯросон ки аз солҳои пешин сохта шудааст, лоиҳаҳо ҳам ба мақоми иҷроии ҳукумати давлати ноҳияи Хӯросон ҳам ба вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод шудааст. дар солҳои наздик муассисаҳои нави таълимӣ сохта ва истифода медиҳанд. айни ҳол мо муассисаҳоро бо таъмири капиталӣ фаро гирифтем. баъд аз гузориши таҳлилие ки аз тариқи телевизиони Сафина пахш гардид, камбудиҳо зиёд буд. ба мо аз тарафи вазорати маориф 38 000 нусха китоб дастрас шуд ва 16 000 норасоӣ дорем ки ин ҳам ба наздикӣ ба мо дастрас мешавад. норасоии китобҳое буданд ки фанни алгебра, математика, суруд, мусиқӣ, онҳоро мо бартараф кардем, тақсимот кардем, мактабҳо ҳамашон ба пуррагӣ дастрас карданд. ҳоло ҳам тақсимот давом дорад. он китобҳое ки дар дасти хонандагон буданд фарсуда, мо онҳоро ҷамъоварӣ карда истодаем. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 низ вазъ чунин буд. ба иттилои китобдори назди муассисавӣ ҳолат хеле тағйир ёфта. аллакай рафҳои китобхона пур аз китобҳои тозанашри фаннӣ мебошад ва ҳамзамон дар давраи соли хониши 2023-2024 хонандагони синфҳои 3-4 ки қаблан аз китобҳои фарсудашудае ки қобили истифода барӣ нест дарс мегузаштанду синфҳои болоӣ аз норасоии китобҳои фанҳои дақиқ ва адабиёти тоҷик танқисӣ мекашиданд. хушбахтона имрӯз хазинаи китобии китобхона пур аз адабиётҳои зарур барои хонандагон гардидааст. муассисаи мо аслан дар соли хониши 2023-24 аз сабаби набудани китобҳои дарсӣ танқисӣ мекашид. баъди дида баромадани шумоён мо кӯшиш кардем ки ҳамин камбудиро бартараф кунем. баъд китобҳои фарсуда будара мо аз байн бурдем. ҳозир мактаб 85% зиёд бо китобҳои нави таълимӣ таъмин аст. асосан китобҳои химияу алгебра ва физика китобҳои дақиқ барои ҳамин таъмин аст. 1455 хонанда дорем. дар оянда кӯшиш мекунем то соли хониши 2024-25 100% ҳамин киро бартараф кунем. бо китобу бо ҳамаи лавозимоти даркорӣ хонандагонро таъмин кунем. лозим ба зикри хос аст ки яке аз омилҳои муҳими рушди сифати таҳсилот ба хонандагон ин дастрас будани китобҳои дарсӣ ва дигар маводи таълимӣ ба стандартҳои ҷаҳонии таълим мувофиқ мебошад. инро масъулини шуъбаи маорифи ноҳия дарк карда барои баланд бардоштану дар сатҳи хуб қарор додани сатҳи таълим талошҳои зиёд ба харҷ дода истоданд. ба иттилои додашуда то оғози соли нави хониши 2024-2025 дар назар аст ки қисмати дигари китобҳои фаннӣ ва лавозимотҳои дарсӣ барои насб кардан дар кабинетҳои фаннӣ ворид гардид. соли нави хонишро бо як дастоварди хуби меҳнатӣ пешвоз хоҳанд гирифт. гузориши Шаҳлои Аҳмадхон, Фирӯзҷон Қурбонов барои барномаи иттилооти Навид аз ноҳияи Хӯросон.
мавзеи чилдухтарон дар ноҳияи муминобод бо табиати зебою назаррабо ҷангалзор ва чашмаҳои мусаффояш дили сайёҳонро тасхир намудааст ва ҳамарӯза шумораи зиёди меҳмонони дохилӣ ву хориҷӣ аз ин макон дидан менамоянд. Аслан мардуми ин мавзеи таърихӣ ба соҳаҳои боғдорию чорводорӣ ва занбури асалпарварӣ шуғли беандоза доранд ва сатҳу сифати зиндагии хешро ба ин васила боло мебаранд. ноҳияи муминободи вилояти хатлон хусусан мавзеи чилдухтарон ҳамчун сарзамини чашмаҳо, гиёҳҳои давобахшу сарватҳои табиӣ мувофиқ ба рушди боғдорӣ, занбури асалпарварӣ шинохта шуда, имкониятҳои рушди кӯҳнавардӣ, кинематография, сайёҳӣ, экологӣ ва дигар соҳаҳо дар ин минтақа хеле равшананд. ин аст ки ҳамасола шумораи зиёди меҳмонони дохилию хориҷӣ аз ин макон дидан менамоянд ва ғизои маънавӣ бардошт мекунанд. вориди зиёди сайёҳони дохилию хориҷӣ ва таваҷҷӯҳи ҳамешагиашон боис гардид ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкорони ватанӣ инфраструктури соҳаи сайёҳиро дар ин мавзеъ мукаммал гардониданд ва роҳҳоро аз маркази ноҳия ба самти чилдухтарон тахту ҳамвор сохтанд. маҷмӯаи сайёҳии чилдухтарон дар ноҳияи муминободи вилояти хатлон дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2021 дар доираи ҷашни 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатӣ бо тарҳу намои муосир ва бо риояи пазируфташудаи сохтмонӣ дар кӯтоҳтарин муҳлат бунёд гардида буд ки дар он 70 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. дар ин маҷмӯаи сайёҳӣ меҳмонхонаи панҷошиёнаи чилдухтарон бо шароитҳои муосири хизматрасонӣ бунёд ёфтааст ки дар як вақт имкон дорад то 100 нафарро қабул намояд. меҳмонхонаи мазкур дар қалби кӯҳ сохта шуда, ҳуҷраҳои қабули меҳмонон бо шаклу услуби мухталиф бунёд гардида, хизматрасонӣ мувофиқи стандартҳои ҷаҳонӣ роҳандозӣ карда шудааст. ҷиҳати тарғиби суннату анъанаҳои миллӣ дар шафати меҳмонхона барои қабули сайёҳон бо усули хоси меъмории миллӣ хонаҳои гуногун низ бунёд гардиданд. бо шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолии кишвар, ноҳияи муминобод низ дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар вобаста ба фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ як қатор иншоотҳо ҷиҳати қабул ва гусели меҳмонон дар самти сайёҳӣ рӯи кор омаданд ва албатта имрӯз имконияти сайёҳӣ дар ноҳияи муминобод рӯ ба беҳбудӣ рафта истодааст, чунки иншоотҳое ки имрӯз дар самти мавзеи чилдухтарон ва дигар мавзеъҳое ки имрӯз ҷиҳати қабули меҳмонони сатҳи дохиливу хориҷӣ матраҳ шудаанд, дар рушди соҳаи сайёҳӣ нақши беназири худам мегзоранд. албатта соҳаи сайёҳӣ имрӯз яке аз соҳаҳои муҳими ҷомеаи кишвар ба шумор меравад. лозим ба ёдоварист ки аҳолии ин минтақаи кӯҳистон бештар ба соҳаи боғдорию чорводорӣ ва занбури асалпарварӣ шуғл варзида сатҳу сифати зиндагии хешро ба ин васила баланд мебардоранд. ҳамчунин аз дигар шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоб занбурпарварон оилаҳои занбурро ба ин мавзеъ оварда коркард мекунанд. зиёда аз 20 сол мешавад ки дар ҳамин касб кор кунем. вазифаимон меоем, ҳамин зиндагонимон мезгаронем, бо мефурӯшем ба аҳолӣ. ҳозир дар ҳаминҷо 60 оила занбур дорам. من 60 оиларо меоям, нигоҳ мекунам, меравам. аз рӯи иттилои занбурпарвар, парвариш ва нигоҳубини занбур нозукиҳои хоси худро дорад ва занбурпарварон бо истифода аз усулҳои парваришу нигоҳубин ашёи хоми саноатиро коркард карда ба бозорҳои дохилӣ ва берун аз марзи Тоҷикистон интиқол медиҳанд. барои ман, барои ки ҳамин касб омӯхта шудагиам мушкилӣ надорад. касе ба чӣ коре ки машғул бошад, агар завқ дошта бошад, ягон мушкилӣ намекашад. агар 200 кило асалам бигирӣ, ҳамин 200 кило асал 100 сӯмӣ бифурӯшӣ, 20 000 сӯм мешавад. маврид ба зикри хос аст ки ноҳияи муминобод хусусан мавзеи чилдухтарон дорои захираҳои бойи сайёҳӣ буда барои рушди туризми кӯҳӣ, варзишӣ, этнографӣ ва экологӣ мувофиқ мебошад. бо мақсади сабзу хуррамгардонӣ ва тозаю озода намудани муҳити атроф аз ҷониби шуъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Ҳисор пайваста чорабиниҳои тарғиботиву амалисозӣ, ҳашарҳои дастаҷамъонаи tashabbusҳои гуногуни тозагии маҳал баргузор карда мешавад. ин гуна тадбирҳо ба зебоии шаҳр ҳусни дигар зам менамоянд. ҷузъиёти бештар дар ин бора.
бо дастгирӣ аз сиёсати созандаю бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба ҷашни бузурги 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо ҷалби сокинони ватандӯст дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри ҳисор бо истифода аз воситаҳои мавҷуда корҳои ободонӣ ва ҳашарҳои дастаҷамона гузаронида шуд. дар деҳаи ганҷрези ҷамоати шаҳраки шарора ва деҳаи нурафшони ҷамоати деҳоти сомон ки солҳои зиёд партовҳои бесоҳиб ки дар мавзеъҳои ғайриқонунӣ назди хонаҳои истиқоматӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ беназорат монда буданд, бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор бартараф карда шуданд. дар асоси амри раиси шаҳри ҳисор дар бораи гузарондани аксияҳои тозагии маҳал, тозагии шоҳро ва тозагии соҳил айни замон дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки шарора мавзеи уртабӯз яъне деҳаи ганҷрез бо ташаббуси ҷамоати шаҳраки шарора партовҳои ки аз тарафи сокинон оварда партофта шудаанд ба воситаи техникаҳои боркунандаву борбардор тоза карда истодаем. айни замон дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки шарора бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи кормандони шӯъбаи ҳифзи муҳити зист дар шаҳри ҳисор бо роҳи корҳои фаҳмондадиҳӣ ба баҳри пешбурди ҳифзи муҳити зист ва тозагии ҳудуди маҳаллаҳои ҷамоатҳои шаҳраку деҳот корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда истодаем ки дар асоси амри болои қайд кардида дар деҳаи ганҷрез аксияи тозагии маҳал гузаронида истодаем. бо иқдоми шуъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри ҳисор ҷиҳати татбиқи барномаи давлатии маҷмӯи рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 имрӯзҳо дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ҳудуди шаҳри ҳисор барои боз ҳам тозаву озода гардонидани маҳалли зисташон ҳашарҳои дастаҷамона доир гардида истодааст. тавре масъулон иттилоъ доданд баргузории ҳашарҳои дастаҷамона минбаъд бо ҷалби бештари кормандони касбу кори гуногун ва сокинони шаҳр ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо сафарбарнамоии гурӯҳҳои корӣ роҳандозӣ мегардад. бо ташаббуси шуъбаи ҳифзи муҳити зист дар шаҳри ҳисор имрӯз дар ҳудуди шаҳри ҳисор ҷамоатҳои деҳоти мирзо ризо ва мирзо турсунзода аксияҳои тозагии маҳал, тозагии соҳил ва тозагии роҳ бо иштироки фаъолону сокинон бо як шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор гардида истодааст. ҷиҳати ҳифзу нигоҳдошти табиати нотакрор ва дилфиреби ватани азизамон тоҷикистон ҳар як шаҳрванди мамлакатро мебояд ки бо дарки баланди масъулиятшиносӣ ва ҳисси ватандӯстӣ ба он муносибати хуб ва дилсӯзона зоҳир намояд. табиист ки баргузории чунин ҳашарҳои дастаҷамона дар ободонӣ, тозагии муҳити зист ва беҳтар намудани ҳаёти иҷтимоию иқтисодии мардум заминаи хуб мегузорад. олимони ҷаҳон далелҳои нави зеҳни баланди филҳоро пайдо кардан мушоҳидаҳои онҳо нишон додааст ки ҷонварон паёмҳои мураккабро ба ҳамдигар интиқол медиҳанд. фестивали байналмилалии ҷаз дар шаҳри санкт петербурги федератсияи россия ҳунармандонро аз чанд давлат ба ҳам овард. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат дар саҳифаи навбатии барнома. мутахассисони донишгоҳи сенфорди амрико филҳои саваннаҳои африқоиро дар чоҳи обёрӣ